Kurutovhona Production представляет. Черкак, держите тески? Ай, дар ты ҷонам дар даҳанат монам? Чӣ афтаяте? Чокат? Чӣ чокат афтаби? Мо ҷои кора трасса нарафтестем. Қурбон ту перевели чиват кадести? Чӣ хали перевели чатохи? Ман мардак, ман омӯз дорам. Инам ёз мерем ҷуро мебинам, тура чӣ меган? Охай ман ҷурои туда чӣ кор дорам? Ту кор надошта бошӣ ва ё кор дорам бовар ки. Инам халая ҷои мода ялинги анга ҳалолай меган. Мешинан ҷубори кунта тамошо када. Понятно? Понятно. Дар берунонам даже бигардем, ҳама меган ки вайра бизона мекашад. Ҳеҷ кай чӣ намегад, дар центр ҳама хали мегардан. Ҳама мегардан, меган шаҳрбандагира бие. Ҳеҷ кай чӣ намега, асри 21 ёз. Инам ман ҳозир гуфтам. Чӣ меги? Чӣ меги? Шарманда. Чӣ мақсад дорӣ? Чӣ меги? Что тебе надо? Либосота алиш кун. Ага, щас. Ира бине. Шарманда. Любите там друг друга. Подписаться, когда больше круто баном. О, ана алабая диди. Асп да, асп. Сани асп, одам ка? Ой, духтара нигоҳ ки, ҷигароша бихӯрам, ҷигароша бихӯрам. Духтар, духтари хола амада, язна дар кор нестай. Боя борга мегум духтари хола амада, язна дар кор нестай. Ҷигароша бихӯрам. Шудай! Духтар, ин гуфтааст ки бу ваъда ба ногоҳ домод дар кор неми, душанбе будааст, савчик будааст, нофаҳмоме? Ба вақтар гӯйтон неми бутун их чие нафаҳмидам. Чӣ не? Лакин масъалаи ҷигар ганда перебор ки диде брат. Чӣ мехӯри то мангара? Рафтем. Нафаҳмидам. Я хеле говорю. Ин мана нуна сафед мекунад. Подписаться, когда больше круто баном. Пага биё мали. Давай. Чо кади? Салом. Бахрамат. Куҷо мерем? Бесидам ҷа я минут бес. Ё беха. Чо кади братсози? Чи? Пага Kurutobkhona хуй мекуно. Саграчора ҷамъ кам, ара бигӣ биё. Давай. Ой, куҷо берем? Инам ҷо бе. Инам ҷо бе. Чо кади созӣ? Пага Kurutobkhona хуй кадеса, ҳамара бигӣ биё мали. Безор кади ту. Да. Охай гуфтан дар кор амара. Охи ҳар яташи сода гуфтан дар кор нест. Бес. Ну тафромиш кардам чӣ буд? Kurutobkhona пага хуй мекунам биё. Охи хи намеша ҳамара гуфтан дар кор охи. Ҳеҷ ка пага намеёяд баъд охи. Бояд бифаҳмам ҳозир ҳама. Не, тамом мери. Агар нагем ки мегӯяд дига? Абу маълума би. Чокадар. Хоя хушру бишач кошида. Охи чокадар. Сара кал кадар.